principle defining созмони байналмилалии ҳуқуқи башари Freedom House рейтинги навшудаи кишварҳои ғайриозод озодӣ дар ҷаҳонро нашр кард. дар рейтинги навшуда Тоҷикистон аз 100 хол 7 хол гирифта, ба ин васила дар муқоиса бо натиҷаи соли гузашта ки 8 хол аз 100 гирифта буд, 1 хол фурӯ рафт. дар ҷадвали ҳуқуқҳои сиёсӣ, чуноне ки 1 сол пеш буд, рақами 0 нишон дода шудааст, ки маънои бадтаринро ифода мекунад. ба ҷуз аз Тоҷикистон, ҳамсояҳои минтақавӣ низ дар қатори кишварҳои ноозод ҷойгир шуданд. Қазоқистон 23 хол, Қирғизистон 27 хол, Ӯзбекистон 12 хол ва Туркманистон бо 2 хол ба феҳристи бадтаринҳо шомил шуданд. Кормандони шӯъбаи Кофтикоб дар онҷо бозшудаҳоро бо асбоби барқӣ шиканҷа медиҳанд ва қобили таваҷҷӯҳ аст, ки тибқи натиҷаҳои таҳлили тамоми созмонҳои ҳомиёни ҳуқуқи ғарбӣ ваниҳодҳои мухталиф, вазъи саркӯби ҳамагуна фаъолияти сиёсии ғайринизомӣ дар кишварҳои Осиёи Марказӣ беш аз 30 сол боз ваҳшатнок боқӣ мемонад. аммо ин ба ҳеҷ ваҷҳ ба ҳукуматҳои мамлакатҳои ғарб барои бароҳ мондани муносибатҳо бо диктаторҳои Осиёи Миёна ва доимо истиқбол кардани ислоҳотҳо монеагарӣ намекунад. муаллифони гузориш инчунин қайд мекунанд, ки кишварҳои Қавқоз ва Осиёи Марказӣ сателлитҳои Москва маҳсуб меёбанд, аммо Озарбойҷон, Қазоқистон, Тоҷикистон, Туркманистон ва Ӯзбекистон аз эътирофи ишғоли қаламравҳои Украинаро аз ҷониби Русия худдорӣ карда, ба таҳримҳои нисбати бонкҳои Русия ҷоришударо риоя мекунанд. Сегодня на рассмотрение Совета глав государств.